хонаи бадахшонӣ намоде аз фарҳанги ниёгони бузург. макони шодиву сурур ва ба ҳамоварии қалбҳои мардуми кӯҳистон аз дуриҳои таърих то ба имрӯз. рамзу маъниҳои орёӣ ва услуби кӯҳани меъморӣ. мо дар барномаи имрӯзаи худ аз фарҳангу услуби кӯҳани хонаҳои бадахшони Тоҷикистон ва таърихи тӯлонии он сухан хоҳем кард. дӯстони азиз, айни ҳол мо дар даромадгоҳи яке аз хонаҳои қадимаи бадахшонӣ қарор дорем ки аз солиёни сол то инҷониб ҳамун анъанаҳоро фаромӯш накардаанду дар ин гуна хонаҳои қадима зисту зиндагӣ мекунанд. вориди он мешавем ва шуморо аз санъати меъмории бадахшонӣ воқиф хоҳем сохт. خوب هستید شما؟ صحت و سلامت؟ سلامت باشید. بینندگان عزیز، شاید شما حیران شده باشید که چرا من در آمدم پس از در بینا سلام ندادم. همین گونه خوب اصول است که باید از آن همین دو ستونه که در خانه جایگیر است وارد شده بعداً سلام خویش را بدهی. мо маълумоти бештарро атрофи сохти меъмории ҳамин хонаҳои қадимаи бадахшонӣ суҳбате хоҳем кард бо яке аз бошандагони ҳамин мавзеъ. хуб, мехостам барои бинандагони мо маълумот медодед ки чӣ гуна бунёд мешаванд ва чаро масалан дар шафат он тирезаҳо ҷой дорад ва маҳз 5 сутун ҷойгир аст дар дохили хонаҳо. 4 носир худа میشناسید 4 ناصره 4 ملائکه این هوا تازه میکند این خانه. این 5 ستون سخت میگیرد، مستحکمی خانه را تعمیر میکند. خوب، اینجا میبینیم که آتشدان هست. دود این به کجا میرود؟ دود این نه تروبه خطی به بالا و تروبه خطی لوله‌ای که هست به بالا میره. بله. خانه تنها خانه زمستانی فرق ندارد، در دو موسم هم تابستان با خونه که زمستان گرمه عجایب منه. خب بینندگان عزیز، ما قبل از اون که با این خانه قدیمه بدخشانی تشریف بیاریم معلومات گرفتیم که چند وقت قبل در خود همین روشم زمین جنبی سخت شده بوده است و حتی نقل میکنند که یکی از این خانه‌های قدیمه بدخشانی که تا حال مردم در آن زندگی میکردند فرو رفت ولی یگان باشنده آن زیان ندید، زیرا که آن همین 4-5 ستونه که در میان جای خانه جای دارد تمام مستحکمی خانه را تامین میکرده است و دلیلش آن بود که باشندگان آن همون خانه که در جنبش یگان آسیب ندیدند. این نوعی خانه‌ها از 5 ستون اساسی، چوب‌های پیوست کننده و رفزنه عبارت است که هر یک رمز و معنی خود را دارند. در تاریخ دوری مردمان کوهستان دیار 5 ستون خانه بدخشانی با معنای مربوط به فرهنگ مزدایی عنوان می‌شدند. مثلا ستون مرکزی خانه را که شاه ستون نیز می‌نامند اناهیتا، انا اینش را سروش، اینش باشد آذر، این باشد زمیات و انا این مهر خوانده میشد. با آمدن دین اسلام به بدخشان این ستونها نامهای اسلامی گرفتند. خانه بدخشانی از تاریخ دور و زیست و زندگانی مردمان آریایی قصه میکند. دلیل این را نشانه و رمزهای هندسی آن است. هنگام ساختن این خانه ها حتما به این نوبت گرفته میشد که برای جمع آمد و جلسه ها و روزهای خرسندی اشون فضای آن موافق باشد. همین بوده که تا کنون خانه‌های بدخشانی مکان جمع آمد و خرسندی ساکنان و آیین‌ها و عیدهای مردم است. خانه بدخشانی معمولاً از سنگ، گلی خاک
ва масолиҳи зиёди чӯбӣ сохта мешавад. Ин хонаҳои аҷдодӣ аз чанд санҷ ё ба истилоҳ остона иборат аст, ки ҳар яке номи худро дорад. Санҷи якум ном дорад дукони поён, санҷи дуюм бошад гирдсанҷ ва ҳамин гуна чанд санҷи дигар ҳаст. панҷ сутуне ки дар боло номҳояшонро гуфта гузаштем, аз қисмати поён дар болои ана ҳамин санҷҳо қарор гирифтаанд. шоҳсутуни марказӣ ки номи маздои он аноҳита мебошад, қисмати зиёди вазни хонаро бар дӯш дорад. ана ин лавҳе ки бар болои ду сутуни даромадгоҳи бино насб карда шудааст, бузкуш ё бузовез ном мебаранд. байни ин сутун бошад танур ҷой гирифтааст, ки он дар баробари пухтани таом ҳамзамон хонаро низ бо гармӣ таъмин месозад. ду сутуни хобидаи болои хонаро тир меноманд, ки панҷ сутун бо онҳо пайваст карда шудаанд. аз ҳар ду паҳлӯи ин тирсутунҳо шаштои дастакҳои на он қадар бузург ҷой гирифтаанд, ки ҳар яки он номҳои хешро доранд. қисми ҷолиби хонаи бадахшониро айвони чорқабатаи он ташкил мекунад. ин қабатҳое ки мебинед баргирифта аз чор унсури табиат, обу хок, боду оташ мебошад. дар болои ин чорхона равзана ҳаст, ки вазифаи он дохили хонаро бо равшанӣ таъмин кардан мебошад. ҳоло мо шуморо ба нақшаи муҳандисии хонаҳои бадахшонӣ ошно месозем. ана ин нақшаи умумии хонаи бадахшонӣ аз боло, аз паҳлӯ ва аз даруни он мебошад. ин қисмати бино пешайвон ва долон мебошад, ки одатан мардум дар он фасли гарморо паси сар мекунанд, зеро он дар фасли баҳору тобистон салқин асту роҳат. ҳамзамон дар дохили долон боз кулбачае бо номи қушхона ҷой гирифтааст, ки хеле хурд буда аслан барои меҳмонҳо пешбинӣ шудааст. баъд аз пешайвону долон хонаи марказӣ ва хазинаҷо бунёд шудааст. мардуми бадахшон вобаста ба зарурат ва хоҳишашон боз дар ин хонаҳо биноҳои иловагиро аз паҳлӯ бунёд менамоянд, ки аслан онҳо пешбинӣ шудаанд барои нигаҳдории ғаллаву ашёҳои зиёдатӣ ва нигоҳдории чорво. тавре мушоҳида мешавад, қисмати зиёди хонаҳои бадахшониро масолиҳи чӯбӣ дар бар мегирад ва суоле зеҳни маро ташвиш медод, ки ин ҳама чӯбро мардум аз куҷо дастрас мекунанд? баъдан шоҳиди боғу ҷангалҳои зиёди дарахтони росту бузурге шудем, ки дар иқлими Бадахшон хело хуб нашъу намо мекардаанд. ҳатто дар хонаи ҳар як сокини Бадахшони Тоҷикистон ин гуна дарахтони бузурги осмонбӯс дида мешавад. нақле ҳам аз забони як пири ин пора кӯҳистони диёр шунида шуд, ки ҳангоме дар ин ҷо тифли писаре ба дунё меомад, падари писар барои он дар замини назди ҳавлияш дарахтони тираку сафедор мешинонид, то ҳамроҳи писари навзодаш бузург шаваду ин писар дар болиғии худ барои хеш ва оилааш хона бунёд намояд. инҳоро бин, ман чанд навдаи сафедор буридам, дар лаби ҷӯйбор мешинонем. ҳамроҳи писари ту ин сафедорҳо ҳам қад мекашанд. баъд писарам аз инҳо хона месозад.
ҳоло дар Бадахшон аксари мардум хонаҳои замонавӣ бунёд карданд, аммо дар ҳар ҳавле ҳатман як хонаи бадахшонӣ бо тамоми рамзу вижагиҳои худ ҳифз мешавад. мо гурӯҳи эҷодӣ ҳангоми сафар дар Бадахшон зуд бо чорабиниҳои идонае рӯбарӯ мешудем, ки ҳамагӣ ифодагари урфу одат ва ҳунару фарҳанги волую қадимаи сокинони ин гӯшаи диёр буданд. дар як гӯша занон даф мезаданду дар гӯшаи дигар бонувон хушҳолӣ ва дар савумин гӯша тифлони ширинрӯ саргарми бозиҳои кӯдаконаи худ буданд. аммо чизе аз ҳама ҷолибе ки моро водошт то аз ҷараёни он наворбардорӣ кунем, ин ҷашн ё иди туд мебошад. инҷо хурду бузург ҷамъ шуда истиқбол аз иди туд мекарданд. бояд гуфт ки тут яке аз меваҳои дӯстдоштатарини кӯҳистониён буда дар худи ноҳияи Рӯшон 24 намуди он нашъунамо мекунад. доир гардидани иди туд идомаи силсила ҷашнҳоест ки дар минтақаҳои гуногуни кишварамон бобати фаровонии хони мардум ва анвои гуногуни меваву сабзавоти шаҳддор бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил мегардад. дар Бадахшон ҳатто пиру барно аз эҳтироми зиёдашон нисбат ба туд шеърҳо низ эҷод намудаву ҳифз кардаанд. тутро бихӯру сафои рӯҳро бубин, дар вуҷуди одамӣ шодию шукӯҳро бубин. тутро макун ҳар кис хор, эҳтиромаш нигоҳ дор. ҳаме гӯянд ки тут анбарсиришт аст, фаровон меваи боғи беҳишт аст. ширину шакар тути бадахшонӣ аст, қадру қиматаш тахти сулаймонӣ аст. гар шӯҳрату шаҳни тут расида ба само, яқин бидон ки тути рӯшонӣ аст. ҳар дардро даво ҳаст ва ҳар гӯшнаро наво. сарчашмаи бақо барои ҷумла инсонҳо ва паррандагону ҳайвонот. тутро рӯшониён меваи беҳиштӣ ном бурданд. туд агар ҳақиқатам гирем, яъне меваи беҳишт аст, барое ки ягон сол мана дар ҳамин қадар вақт вай хизмат кард ҳамчун ғизо. баъде ки дар даврони шӯравиву баъди он хӯрок, яъне нону ин чизҳо арзонтар шуданд, он давра кирмаки пила, яъне пилапарварӣ сар шуд. тут бо зарур буд барои одамон, пила истеҳсол мекарданд. ана боз яъне бефоида намонд. инчунини дигар мана ягон ҳашарот ки зараррасон, ягон микроорганизмҳои занбурӯғӣ ва дигаро ба тут таъсир расонда наметавонад. вай масъулияти хеле баланд дорад. ана аз ҳамин сабабо меҳру муҳаббати мардум нисбат туд бисёр кас нономеи беҳиштӣ мебинад. имрӯзҳо бо шарофати истиқлолияти ватан хони мардуми тоҷик аз анвои гуногун пур ва дар мамлакат серию фаровонӣ аст. вале дар гузаштаи дур меваи тут дар хушксолиҳову сардиҳо мардуми кӯҳистонро аз қаҳтиву гуруснагӣ наҷот бахшидааст.
ҳарпоракӯи Бадахшони Тоҷикистон арзандаи васфу ҳар расму оини мардуми некноми он шоёни таҳсину офарин гуфтанҳост. мо дар ҳамин ҷо бо кӯҳҳову обҳои пурхуруш ва мардуми наҷибу фарҳангсолори Бадахшон бо эҷози беҳамтои дастони ҳунармандонаш хайрбод мекунем ва бо умеди дубора дидору навбардорӣ аз ин боғи фирдавси ватан ки унвон гирифта боми ҷаҳон бо шумо бинандагони азиз хайру хуш мекунем.